Камтар эмоция даем, намедонам ман чӣ хел бугум ҳамин ситуатсияра да. Духтар нақл мекунад, хоҳар. Вот а як тараф мести, мегӯй, намедонам, инҷа хандидан дар кора ё ки гиря кардан дар кора. Ман дар ин масъала пеш видео кардаги будам, бо ина як бор дига такрор мекунем. Ина бо факт, бо ина ситуатсия да духтари тоҷик гап мезана. Хай, хоҳар кати бача гап мезана, гап мезанан, ошиқ мешаванд, мегреза хонашон, Москва меояд, бача кати 3 моҳ зиндагӣ мекунад, бача истифодааш мебара, сирш мекунам, мобайни ра зада зада сирш мекунам. Хай, ситуатсия роз на як тараф кардем, просто савол омадиса да ҳамин духтародам, бачаҳодам да. Инами, алҳамдулилло, ҳамамон мусулмонем ва прекрасно медонем, ки оқибати зино чия. Ина шумо зино мекунем, фикр мекунем, тамом, ба ҳами бо мерен, дигар духтара фиреб мекунем. Зино қарзай, медонем. Имрӯз ки шумо як хоҳари тоҷика фиреб карден, зино карден, як апаи тоҷика, мисол, апаву хоҳарора, мисол, фиреб мекунен, пага фарзанди шуморо мекунанд, духтари шуморо, апатона, хоҳартона зино мекунанд. Апа, хоҳар надорӣ, фарзандта. Просто ман уже наме